Хеле Туркия омадагиай. Ҳафта ранг дорад, 150 сум либосшай. Касе ки панҷта мегирад, панҷташ 1000 сомон, 200 сум меғалта. Оптом дорем. Хеле кабуд ҳастай, оранжевый ҳастай, баъд сиёҳи гулш зард ҳастай, фиолетовый гулш зард ҳастай, баъд хеле сиёҳҳои гули малиновый ҳастай, сабз ҳастай барои калонсол, баъд хеле ҳоҷиёна ҳастай. Хеле сафед барои кампиро, ҳоҷиёна. Беҳад материалаш ғафси хушрӯй. Туркия, моделаш Софт Ипек ном дорад. Беҳад ғафси хушрӯй. Як либос 250 сумай. Панҷ либос касе мегирад, 1000 сомон. Материалаш беҳад ғафси хушрӯй. Хеле кабуд дора, сафед ҳоҷиёна дора, фиолетовый дора, сиёҳи гули малиновый дора, сиёҳи гули зард дора ва сабзи барои модаро, калонсоло беҳтарин. Материалаш беҳад ғафси хушрӯй, мулоимакай. 5-10 сол иншоалло ира мешавад пӯшида. Материалаш беҳад хушрӯй. Доставка ба ҳама ҷоро дорем. Сандорошам ҳастай. Касе ки мақсад сандорша бигӯяд, сандоршам дорем. Сандорш гул ба гул задагиай.